Bardarı hani elektromobilçe нигоҳ кунед. Хончи чи ном дошт, хончи ном дошт. Точно буд, дальше номаш чиде буда. Срочный бардарҷонои ман, нархи арзон дастрас 82000 сом бардаро барои подписчикои 70 инҷа коимо подписчикои мо вардаган. Запас ход 400 будан, запас ход 400 км запас ход. Пробега чанд буд? 80 90000 км пробег дошт. Солаш доллар чака 2019 бардаро. Ҳаст хайр доро. Срочно нархи беҳтарин 82000 сом. нигоҳ кунед бардаро. Фараш кастаги даст накинас кош дорад. Камбриш ҳам гап задем ки бо омада инҷаш хел даст нагирад. Не инҷаш камтара хароштаги дорад. Ҳолати диска балонош бардаро, балонош ягон 47% 50% аст. Марамат неки 82000 сом ягон та ба фикрам намондем аз ин мошин. Чанд та мондем бардаро 88000 90000 сом мондаги будем дар хотиратон бошад. Ҳозир бошад бардаро 82000 меонем нархи арзон дастрас, нархи хуб аст. ҳолати салонаш бо панорамачош ҳам аст. кожни салон, кожаш дар ҳолати хуб аст бардаро. Бесключовой доступ, сиденье лифт, она селекторчош, монитор ҳам мегуфтем. Пробегаш 95000 гаст. Батареяш меган 100% хушрӯ гашта истодаст меган. Хай нархи арзон корошо гуфтам ку. Барои ҳамин сабаб нархи арзон монде. 88 тамон 85 охираш мон гуфтам немека. Амиқа ҳаракат кардам 80000 ба негуфтам 80000 намешад. 82000 хай народишдам. Чӣ хел аст бардаро? Гуфти я хел подписчико ки то 670 нашад электромобил намехарам гуфта будам як 2 сол пеш. Ина қариб гуфти шумо шуд 82000 сом монда истода. ҳуҷҷатош бошад бардаро то моҳи январ аст. ҳуҷҷатам доштааст бо мошин. Чӣ хел аст бардарои ман? Чӣ гуфтанед? ҳаст хайр доро. фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодо байтаҷи бошед. Аз канали мо мошина арзон дастрас, мошина беҳтарин бовар дорам ҳатман пайдо мекунед. Срочно бай аст.